салом дӯстон, ин саҳар ба тамошои шаҳри Телавив яъне Израил баромадем. ҳаво бениҳоят гарм ҳозир. салом дӯстон, айни ҳол дар давлати Исроил яъне Израил ва дар шаҳри Телавив, дар назди шаҳри Телавив анами баҳри миёназамин будааст. бинед, мо ҳаво ки гарм шуд, имрӯз назди баҳр омадем. салқин, шамол беҳад хорам аст. баҳри миёназамин. ана ин шаҳри Телавив аст. шаҳри калонтарин аст. бисёр ҷоша тамошо кардем. дар ҳавои гарм мардуми шаҳр ҳам ҳаминҷа истироҳат меёбад. назди ҳами баҳр бисёр меҳмонхонаҳо пур аз сайёҳон аз тамоми гӯшаву канори дунё меянд дар назди баҳр истироҳат кардан. дар ҳама ҷо, дар ҳамин дар як гирду атрофи бозор бошад ё ки баҳр ё ки мағозаҳо, ба се забон бинед таблицаҳо навишта мешавад: забони яҳудӣ, забони арабӣ ва забони англисӣ. ниҳоят шаҳрвандони ҳамин Израил забони англисиро хеле хуб мефаҳманд. масалан, аксарият сайёҳон омада забони яҳудиро ин ҷо намедонанд, инҳо ба забони англисӣ ҷавоб медиҳанд. арабиро низ нағз мефаҳманд. қадар салқин аст дар назди баҳр. нафас мекашӣ, роҳат мекунӣ дар ин ҳавои баҳр, ҳавои тоза, шамоли баҳр.